салом бародарон, хоҳарон, модарон ва падарони азиз. Шумо дар канали Ана Самадов мебошед ва ман имрӯз дар бораи чӣ хел дар чӣ гап регистратсия кунем аз ҳама роҳи осон, аз ҳама роҳи бехатар ба шумо нишон медиҳам. Дар бораи чӣ хел ки дестед ман ба компютер омадастам, дар бораи ҳам видеомондагим чӣ хел чӣ гапа ба компютер истифода барем, дар поён силкаша мемонам, метавонем бидроем бинем. Барои медроем ози чӣ гап барои регистратсия, ҷа менчикем регистратсия. Ҷа моро мепурсад ки дорем номерои чӣ гап ё не. Мо барои чико кардан дар Тоҷикистон занг мезанем ва ёро мегем ки мақсад номери чӣ гап, номери тисел бихарам. Вақте ки номери тисел харида, инҷа менчикем да ва ҳамон номерои ки харидагиам ҳамонро менависонем дар инҷа 992 ки сар мекунем. Дальше менависем 933 44 55 66. Инҷа мен галочка мемонем ва смс-а мечиқем. Инҷа мебароем мо дар 5 минут вақт медиҳам. Мо дар 5 минут бояд Тоҷикистон занг бизанем, коде ки рафтагиа бигирем, дар инҷа бинависонемша. Вақте ки кода нависондем, инҷа поёнда подтвердить мекунемша. Тамом, дига ягон чи лишни дига дар кор нест, ҳамаш тайёр мешавад. Агар шумо бидроен ба паспорт бигиред, як ҳафта пас заблокировать мекунадша. Сумои доштагиш месӯзад. Барои ҳамин ҳама роҳи осонаш, ҳама роҳи хубаш ҳамияй намхел кунед, ҳамаш ҳал мешавад. чӣ хеле ки мебинем оз ба компютер омадагим, чӣ хеле ки гуфтам поёнда силкаша мемонам, чӣ хел ба компютер истифода бурдан дар кор чӣ гапа метавонем бидроем, тамошо кунем. Дар канал подписатсия кунед, лайк монед ва насиб боша бо видеоҳои нав мепартом. То видеои дигара.